برایم پس بیخی نکنه کرد. салом алейкум бародаро. Ман як мехостам қатъи шумо як серьёзный гап занам ки дар байни шумо мардакои ба нанги номус бисёртарай. ба ҳамин хотир бародаро ҳамин қа гапа гуфтанем ки мардами тоҷик мардами ба нанги номус бесоҳиб нест. ба ҳамин хотир оз наворе ки ман мемонам дар ҷо тамошо мекунем бинен барои як поҳ болои поҳ гузоштан ина чӣ хел дидестен ку ман ҳамин бача поша болои пош мондааст. бовар мекунед ним екатеринбург зиёд мара фақат гуфти урусо ругатся кардагиай ки кияи чияи чӣ ба бурдиш. то што ҳозир ман видеои дигарам мемонам мардами ба нанги номус бародарое ки дар бораи нами поҳ гап зан бибинем ба ду чашмтон. ҳозир ман наворе ки мемонам шумо тамошо мекунед. марҳамат касе ки метавона худаш рафта ман адресоша мемонам дар куҷоай кияй чияйша намедонам адресоша мемонам бирен дар балинса хитон хабар бигирен чӣ қай ки метавонед хитон ёрдам кунед. агар ман картаи хидмат монам ё як карта саздават кунам монам ҳаматон бо мегӯем ки биги отчёт биспор. баъд ин кори шуморо бояд ман бирам бо ай балинса то аэропорт то тоҷикистона видео кунам шумо дар нишон тиём. ба ҳамин хотир бародарони азиз ман ин корро намехоҳам. бародаре ки шумо тамошо доред мана дар боло инаинҷа навораш ҳастай тамошо кардесен. ин бародар дар саракавои балинса надора ягон кас. ҳамин хел як кас мара занг зад гуфт ки бародарам хеле одамай. ман гуфтам бародар мо аз уҳдаи кор намебирам ман зайнитам вақт надорам. бо дуюмбора видео рӯй кард гуфт ки бародар ин ҳамин ягон кас надора. ба ман гуфтам агар хай ягон соҳиб дошта боша ки карташ бисозем биёремш картаи моментални карташ бигирем дар он карташ пул ҷамъ кунем мақсад дар интернет монем. натонистанд ҳисоби пул надоштан ай тоҷикистон мо натонистанд. ба ҳамин хотир ман ин ҳамин видеоро мемонам адресшон саракавои балница чандум палата ин ҳаминҷо ҳамаш навистагиай мемонам. бирен хабар бигирен кадом метавона худаш ташкил куна ҳамин бародара як бало карда тоҷикистонро сиҳат саломат карда дар шаҳри ғарибӣ. ба ҳамин хотир бародаро ман мехостам ки қатъи шумо як бор серьёзный гап занам. мо як хатогӣ мекунем як мева чия дар арабистон мера як мевара 10 мевад метиҳанд ки бихӯ намехарӣ бихӯ хатя бичаш мега савобай гуфта дар бораи ҳамун гап мезанем. як шитра сиёмка кем як раҳра сиёмка кем як ҷоя сиёмка кем медроен уже сар мешава комментариҳо нодида тоҷикои мо шарманда ихели ухели гапҳо. ба ҳамин хотир мехоҳем ки тоҷикотон шарманда набоша. мехоҳем ки чӣ хел мардами бананг ба фарҳангем нишон тиҳем хидмона нашава ки як блогер дига бирава ҳамин бародара сиёмка куна я узбак қирғиз ёки қазоқ сиёмка куна бигӯяд тоҷик бесоҳиб мондагиай. ҳаматон мебироем пайдо мешед комментар дар менависед ки не таҷики таки своих не вбросает. так что бирем бародаро хабар гирем. агар ин корро ман ба пеш барам шумо 24 соат дар ғайбату дар гапу дар гуфти мае ай дастон мия пожалуйста. ман ба ҳамин хотир мемонам ки бародар ман тоҷикам нашава ки бирава як блогери дига бирава наворбардорӣ куна ранге ки дар москва буд дар кадом шаҳр буд духтарака блогери узбак наворбардорӣ кард монку кӯдаки 5 солара изнасиливат кардан. ба ҳамин хотир бародаро ман мондам ки ягон кас дигар рафта наворбардорӣ накунад. марҳамат тоҷико ба пеш худован ҳаматона нигаҳбон беш. касе ки ғайрат дора касе ки хайр мехоҳа касе ки тавоно дора аз дил берун марҳамат бирен ҳамин камакам бошам хатя ба хабар гирен ки ҳам одам чувствовад кунад ки ҳо ман миллати ма тоҷик ҳай. бовар кунем дар ҳамин қарӯз узбекҳо рафта хабар гирифтесанам бародара нашава ки ҳам хеле як видео кунам бирорам бигӯянд ки таҷики бесоҳиб дар инҷа мондагиам. худо ҳофиз панотон ба худо. навора то охира буд тамошо кунем. برایم پس بیخی نکنه کرد.
خدا خواهد همش. یه هفته افتاس کن، یه هفته خدا خواهد پلاتونی برادر با اندک نرم میشدم سیفتی برایم پس بیخی ناسونه کرد. خدا خواهد همش. یه هفته افتاس کن، یه هفته خدا خواهد پلاتونی برادر با اندک نرم میشدم سیفتی